шаҳрванди солим сарвати бебаҳои миллат аст. Бо мақсади солимии ҷомеа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ва дурдастарин деҳотҳо беморхона, марказу бунгоҳҳои тиббиро муҷаҳҳаз бо таҷҳизотҳои зарурӣ мавриди истифода қарор доданд, ки муроҷиаткунандагон саривақтӣ метавонанд аз кормандони соҳа маслиҳату машварат гиранд ва вобаста ба ташхис табобат кунанд. Беморхонаи марказии шаҳри Бӯстон яке аз масъалаҳои тандурустие мебошад, ки рӯз аз рӯз симои дигар касб менамояд. Таъмиру навсозии шуъбаҳо, қабулу табобат ва ҷарроҳии шароитҳои хуби кориро фароҳам овард, ки мутахассисони соҳа метавонанд ба беморон кӯмаки саривақтии босифат расонанд. беморхонаи шаҳри Бӯстон дорои 275 кати бистарӣ буда аз 12 шуъбаи хизматрасони тиббӣ ва 4 шуъбаи ёрирасон иборат мебошад. беморхонаи шаҳри Бӯстон хизматрасони тиббиро на танҳо ба шаҳрвандони шаҳри Бӯстон, балки зиёда аз берун аз шаҳри Бӯстон ба ноҳияи Бобҷонка, Фурӯх, Истаравшан, Исфара, Шаҳристон аз гирду атроф ба тамоми аҳолии хизматрасони тиббиро дастрас мекунад. шуъбаҳо ба пуррагӣ аз таъмири кӯлбаровардор шуда истодаанд, аз рӯи нақша ва бо таҷҳизотҳои замонӣ муҷаҳҳаз гардонда шуда истодааст. дар беморхона ташхису табобат шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. ҷарроҳиҳо бошад ҳам таъҷилӣ ва ҳам ба таври нақшавӣ гузаронида мешавад. ба гуфти мутахассисони қалбшиноси беморхона, вобаста ба гармии чандрӯзии охир шумораи гирифторони фишорбаландӣ ва дигар бемориҳои дил афзудааст. дар айни ҳол беморони фишорбаландӣ бисёр шуда истодааст аз сабаби сармо шудани ҳаво, бемории фишорбаландӣ ва бемориҳои сахтии дил инчунин бисёр шуда истодааст. аз ин сабаб мо ба тамоми беморон тавсия дода мешавад, ки ҳангоми баланд шудани фишори хун ҳамаи дорувориро бо тавсияи табибон истифода баранд. мутаассифона бархе аз беморон саривақтӣ муроҷиат намекунанд ва рафтори онҳо нисбати саломатии худ ҳолати беморро вазнитар мекунад. истеъмоли ҳар гуна ҳабу маҳлулҳо бе тавсияи табибон метавонад ҳолати беморро вазнитар намояд, зеро ҳар як намуди доруҳо вобаста ба ташхис, ҳолат, вазну синну соли бемор ва баъди гузарондани корҳои лабораторӣ тавсия дода мешавад. гиёҳҳое ки бисёртар истифода мебаранд барои паст намудани фишори хун, ин гиёҳҳои хуч, дамобаи зардолу, ҳулбаи кӯҳӣ истифода мебаранд бисёртар. ҳангоми баланд шудани фишори хун ё ҳис намудани баландшавии фишори хун ҳатман ба беморхона муроҷиат бояд кунанд. бисёри мо ба худтабобаткунӣ машғул мешавем. албатта ин нодуруст аст. агар дар сари вақт ба беморхона ба духтурон муроҷиат кунем, ҳамон қадар сиҳатшавии мо тез мешавад. муроҷиати саривақтӣ ба табиби оилавӣ ё наздиктарин муассисаи тандурустӣ ё ин ки занг задан ба рақами 103 имкон медиҳад ҳарчи зудтар аз беморӣ халос шуда тарзи ҳаёти солимро интихоб намоем.